дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. маош 65 000 рубл. Ширкати русӣ дар Тоҷикистон коргар меҷояд. Барои демократикунонии ҷомеа Аҳмадзода дар сӯхт озмун эълон кард. соҳибкор барои ятимону бепарасторон дар шаҳри Хуҷанд Кӯдакистон месозад. нигаронии мақомоти шаҳри Хуҷанд аз номҳои бегона дар пештоқи мағозаҳо. Шомаҳмадов дар теквандо Бейрут Опен медали биринҷӣ гирифт. сафири Русия дар Амрико ба Вашингтон баргашт. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода қарор кардааст ки озмуни вилоятӣ барои муайян намудани беҳтарин маводи журналистӣ таҳти унвони хомаи созанда гузаронида шавад. тибқи иттилои котиботи раиси вилояти суғд, озмуни анъанавии хомаи созанда бо мақсади муайян намудани кормандони беҳтарин расонаҳои хабарии вилоят ва журналистони ҷавон мебошад ки дар инъикоси масъалаҳои ҳалталаб ва пешниҳоди роҳҳои ҳалли он, инчунин ба мардум фаҳмонидани онҳо фаъолона ширкат меварзанд. ташаккули мавқеи фаъоли ҳаётӣ ва таъмини иштироки шаҳрвандон дар ҳаёти ҷамъияти сиёсии вилоят ва кишвар, баланд бардоштани нақш ва фаъолнокии аҳолӣ дар ҳаёти ҷамъиятӣ, нерӯ бахшидан ба равандҳои демократикунонии ҷомеа ва худшиносии ҷавонон аз ҳадафҳои дигари озмун арзёбӣ шудааст. таъкид шудааст ки озмуни имсола дар номинаҳои масъалаҳои марбут ба рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, масъалаҳои марбут ба соҳаи саноат, масъалаҳои марбут ба соҳаи кишоварзӣ, муаррифии дастовардҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар 30 соли соҳиби истиқлолӣ гузаронида мешавад. дар низомномаи озмун омадааст ки дар ҳар бахш матолиби чопӣ, интернетӣ ва радиои телевизионӣ арзёбӣ хоҳанд шуд ва ҷоизадорон то 6000 сомонӣ мукофотпулӣ хоҳанд гирифт. хазинаи умумии мукофотпулӣ 132 000 сомонӣ арзёбӣ шудааст. хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон эълон кардааст ки намояндагони ширкати сохтмонии Пик модули Москав дар Тоҷикистон коргар меҷоянд. ин ширкат номнависи муҳоҷиронро оғоз намудааст. бино ба иттилои дафтари матбуоти хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон, хоҳишмандон муҳоҷирони корӣ метавонанд то санаи 23 июн санадҳои худро ба хадамоти муҳоҷират бо суроғаи шаҳри Душанбе, кӯчаи айни 121 барои таъмини кор супоранд. тибқи иттилои манбаъ, хадамоти муҳоҷират дар якҷоягӣ бо ширкати сохтмони Пик модули шаҳри Москав номнавис ва бо ҷои кор таъмин намудани шаҳрвандони ҷумҳуриро оғоз намудааст. рӯзи корӣ аз соати 8 субҳ то 8 бегоҳи рӯзӣ дар ду баст ба роҳ монда шудааст, таъкид доштааст манбаъ. ҳамзамон зикр гардидааст ки ширкати мазкур барои фаъолияти меҳнатӣ мардони то синни 43 соларо ба кор қабул мекунад. барои ятимону бепарасторон дар шаҳри Хуҷанд Кӯдакистони муосир бунёд мекардад. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода бо раванди сохтмони Кӯдакистон дар маркази маъмурии вилоят шинос шуданд. тибқи иттилои котиботи шаҳрдории Хуҷанд Кӯдакистони наву замонавӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Тоҳир Олимӣ бунёд карда мешавад. манбаъ Кӯдакистонро аз ҷумлаи иншооти ҷашнӣ хонд ки ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатӣ мавриди истифода қарор хоҳад гирифт. муассисаи таълимии томактабии навбунёд ки барои 200 нафар ятимон ва ашхоси бепарастор пешбинӣ шуда дар маҳаллаи бофандаи шаҳр воқеъ аст. зимни бунёди иншоот тамоми шароити зарурии таълиму тарбия ба назари эътибор гирифта шудааст, омадааст дар иттилоия. таъкид шудааст ки Кӯдакистон аз як бинои дуошона иборат буда дорои 7 синфхона ва як қатор ҳуҷраҳои дигари ёрирасон мебошад. дар саҳни Кӯдакистон 7 адад айвончаҳо низ бунёд шудааст ки барои гузаронидани машғулиятҳо ва бозии кӯдакон шароит муҳайё карда мешавад. дар мақомоти шаҳри Хуҷанд ҷаласаи навбатии комиссияи шаҳрӣ оид ба татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид ки дар он мақомот аз номгузориҳои бегона дар пештоқи мағозаҳо аз ҷониби соҳибкорон изҳори нигаронӣ карданд, иттилоъ додааст шаҳрдории Хуҷанд. дар ҷаласаи мазкур муовини раиси шаҳр Фирӯза Нуруллозода қайд кард ки дар кори комиссия ду масъала мавриди баррасӣ қарор дода шуд. аз ҷумла пешниҳодоти прокуратураи шаҳри Хуҷанд оид ба бартараф намудани камбудиҳо дар самти татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии Тоҷикистон, ба хусус ҳолати номгузории нуқтаҳои савдо мавриди баррасӣ қарор дода шуд, зикр намудааст манбаъ. таъкид шудааст ки бо вуҷуди бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ аз ҷониби аъзои комиссия то ҳол бе мувофиқаи роҳбарияти шаҳр ва комиссияи
шаҳрӣ оид ба татбиқи қонуни тоҷикистон дар бораи забони давлатии тоҷикистон насб намудани номҳои бегона дар пештоқи мағозаҳо боиси нигаронӣ гардидааст ки тибқи талаботи қонунгузорӣ ҷуброни хароҷоти бартарафкунии қонунвайронкунӣ ба зиммаи худи ширкатҳо вогузор карда мешавад. узви дастаи мунтахаби тоҷикистон оид ба теквандо муҳаммад ҳасан шомаҳмадов дар мусобиқаи байналмилалии теквандо бейрут опен сазовори медали биринҷӣ шуд. Кумитаи миллии олимпии тоҷикистон мегӯяд мусобиқаи мазкур дар идомаи чемпионати осиё оид ба теквандо санаҳои 19-21 июн бо иштироки варзишгарони 28 давлати ҷаҳон баргузор шуд. Ба иттилои федератсияи теквандо ВТФ-и Тоҷикистон, Муҳаммад Ҳасан Шомаҳмадов дар вазни 80 кило дар ду давр бар варзишгарони Нигерия Итику Петер Осаро, Қазоқистон Нурлан Мирзобоев дастболо шуд. Манбаъ афзуд ки варзишгари тоҷик дар нимфинал аз варзишгари Ӯзбекистон Никита Рафалович мағлуб ва ҷои сеюмро сазовор шуд. Сафири Русия Анатолий Антонов пас аз тақрибан 3 моҳ дар Москав ба Вашингтон баргашт. Бинобар иттилои ТАСС, тақрибан соатҳои 18 санаи 21 июн Антонов бо мошини хизматӣ ба қаламрави сафорати Русия дар Вашингтон ворид шуд. Чанд соат қабл аз ин ӯ бо як парвози мунтазам тариқи ҳавопаймои Аэрофлот дар фурудгоҳи Ҷон Кеннеди фуруд омад ва дар он ҷо ӯро дипломатҳои Русия пешвоз гирифтанд. Феълан маълум нест ки сафири Амрико дар Русия Ҷо Салливан кай бармегардад. шунавандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоъоти хабар ба поён мерасад. Барои ҳар яке шумо таънисиятиву сарбаландиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоъоти хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.